ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба ки муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои и бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волконовский муҳорибаи таъиншудаашро зидди чемпиони вазни сабук Ислам Махачев шарҳ дод. албатта ки ман шодам. ин имконияти хеле калон аст. и визуфи хеле калон аст. ислам ҷангвари беҳтарин аст ва ман визуфҳои калонро дӯст медорам. ин коре ҳаст ки ман тамоми умри худ карда истодам. барои иҷро кардани ин вазифа ман шахси лозимаям. нақша дар муҳориба нақши калонро мебозад. маро дар замин идора кардан хеле мушкил аст. барои ҳамин мебинем ки малакаҳои зарбазании ӯ то чӣ андоза хуб аст. мегӯянд ки ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст ва акнун мо ин чизро рӯзи муҳориба мебинем, гуфтааст Волконовский. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовскийро расман эълон карданд ва акнун онҳо рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 вохӯрда дар вазни сабук барои камарбанд муҳориба мегзаронанд. ва дӯстон, шояд касе фикр кунад ки Александр барои Ислам рақиби осон мешавад, чунки ӯ дар вазни ним сабук баромад мекунад. мо гуфтанем ки Александр рақиби сахт аст ва пеш вазни Александр Волконовский 93 килограмм буд. барои ҳамин дӯстон ин муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд. худи Ислам боша аз чемпионии худ шод аст ва орзуҳои худро амалӣ карда истодааст. Ислам Махачев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин наворро гузошта чунин суханҳо навишт. ин лаҳзаро тамоми карьераи худ интизор будам ва доимо мегуфтам ки ба болои қафас танҳо бо камарбанд мебарам. алҳамдулиллоҳ, навиштааст Махачев. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ӯ ин корро кард. то ин дам Ислам ягон маротиба ин корро кардагӣ набуд, яъне ба болои қафас баромадагӣ набуд. президенти UFC Дана Вайт гуфт ки Исраил Адесаня сазовори реванш аст. Исраил ин муҳорибаро дарҳол қабул кард. бе ягон баҳона ӯ бо Перейра ҷангидан мехост. бисёри ҷангваро дар назди мухлисо ва журналистҳо гапҳои зиёд мезананд, аммо дар пушти парда тамоман дигар гуна рафтор мекунанд. вақте ки мо чизе талаб кардаи онҳоро пешниҳод мекунем, онҳо мегӯянд ки ба ма вақти зиёд дар кор аст, ба ма ин ё он дар кор аст. Исраил ин гуна шахс нест. ӯ доимо фаъол будан мехоҳад. ягона мағлубияти ӯ ҳамон вақт рух дод ки ӯ ба вазни ним вазнин баромад. барои ҳамин шумо ӯро бояд ҳамчун чемпион эҳтиром кунед. ман фикр мекунам ки мо реванши онҳоро ташкил мекунем, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, дар ҳақиқат Адесаня любой визовро қабул мекард ва дар вазни худ ягон маротиба шикаст хӯрдагӣ набуд. барои ҳамин ӯ сазовори реванш бо Алекс Перейра аст. дӯстон, бисёр савол шуд ки оё рост аст ки Алекс Перейра мусалмон аст. мо оиди ин чиз навор карда маълумоти пурра дода будем. ҳозир боша кӯтоҳ карда мефаҳмонем. дӯстон, худи Алекс Перейра ягон маротиба оиди дини исломро қабул карданаш ягон чиз гуфтагӣ нест. аммо дар саҳифаҳои иҷтимоӣ наворе ҳаст ки соли 2015 ӯ дини исломро қабул карда калимаи шаҳодатро ба забон меорад. дар ҳамон навор ӯ бо шейхи бразилӣ Халид Такӣ аст. аз ҳамин сабаб расман гуфта мешавад ки ӯ соли 2015 дини исломро қабул кардааст. аммо ҳоло ҳам ӯ дар дини ислом ҳаст ё не, ин чизро мо намедонем. Алекс Перейра пеш дар кикбоксинг баромад мекард ва карьераи хеле хуб дошт, аммо ӯ сахт шаробнӯшӣ мекард. ин корро Алекс Перейра аз синни 12-солагиаш оғоз карда буд, яъне шаробнӯширо, ва баъди дини исломро қабул кардан ӯ ин корро бас кард ва чӣ гуна ки мебинем дини ислом ӯро аз ин роҳ гардонд. ашҳаду анна ла илаҳа илла аллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан расулу аллоҳ. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидаотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.